Ассалому алайкум, бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 9 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ҳамаи сафиронро ба муносибати таъин гардиданашон ба ҳайси роҳбарони сафоратҳои давлатҳои худ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки сафирон бо фаъолияти пурсамари дипломатия ба рушду тавсеаи муносибатҳои гуногунҷанбаи байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои худ мусоидати ҷиддӣ хоҳанд кард. Гузориши хабарнигорони мо. 15 март дар Қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 9 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. Зимни маросими эътимодномасупорӣ ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Мардумии Чин Лю Бин, Иёлоти Муттаҳидаи Америка Ҷон Марк Поммершайм, Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммадтақӣ Собирӣ, Ҷумҳурии Қирғизистон Жаниш Рустембеков, шоҳигарии Дания Карстен Сендергорд, Ҷумҳурии Демократии Социалистии Шри-Ланка Нурдин Муҳаммад Шаҳид, Ҷумҳурии Боливариании Венесуэла Карлос Алкала Кордонес, Ҷумҳурии Конго Давид Мадука ва Ҷумҳурии Гана Муҳаммед Саюти Яҳая эътимодномаҳоро бо паёми дуруд аз роҳбарияти кишварҳои хеш тақдим карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ҳамаи сафиронро ба муносибати таъин гардиданашон ба ҳайси роҳбарони сафоратҳои давлатҳои худ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки сафирон бо фаъолияти пурсамари дипломатияшон ба рушду тавсеаи муносибатҳои гуногунҷанбаи байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои худ мусоидати ҷиддӣ хоҳанд кард. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон бо такя ба консепсияи сиёсати хориҷии худ ҷиҳати пешбурди ҳамкориҳои фарогир бо ҳамаи кишварҳои хориҷаи дуру наздик кӯшишҳои пайваста ба харҷ медиҳад. Президенти мамлакат оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо кишварҳои ҳамҷавор ва минтақа, минтақаи Осиё ва Осиёи Марказӣ, давлатҳои ҳавзаи Иттиҳоди Аврупо, қитъаҳои Америкаи Ҷанубӣ ва Африка андешаронӣ карда, изҳори умед намуданд, ки сафирони фавқулода ва мухтори навтаъиншуда бо иҷрои рисолати сермасъул саъю талошҳои пайгиронаи худро баҳри татбиқи ҳадафҳои неки давлатҳо ва барои ба сатҳи сифатан нав баровардани муносибот ва ҳамкории мутақобилан судманди кишварҳои худ бо Тоҷикистон равона месозанд. Зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон баҳри ҳалли мушкилоти умумибашарии марбут ба об, масъалаҳои таҳкими амнияту суботи минтақавӣ ва глобалӣ, ҳамкории байналмилалию минтақавӣ ва муборизаи муштараку самарабахш бо кишварҳои олам дар мубориза бо терроризм ёдовар шуданд. Дар фарҷом пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба ҳамаи сафирон ба муносибати оғози фаъолияташон барору комёбӣ орзу намуда, омодагии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри мусоидат дар самти пешбурди фаъолияти дипломатияшон махсус таъкид карданд. Пас аз маросими супоридани эътимодномаҳо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони навтаъини кишварҳои хориҷӣ андешаҳояшонро ба хабарнигорон баён дошта, омодагии худро баҳри таҳким ва оғози марҳилаи нави ҳамкорӣ бо Тоҷикистон таъкид намуданд. Сейчас Китай и Таджикистан добрые соседи, всесторонние стратегические партнеры. Со дня установления дипломатических отношений китайско-таджикские связи сохраняют динамичное развитие. Поддерживаются между двумя странами тесные контакты на высшем и высоком уровнях. Укрепляется взаимодоверие. Успешно осуществляется сотрудничество в рамках строительства «Один пояс, один путь». Мы сейчас успешно осуществляем проекты сотрудничества в таких областях, как инфраструктура, сельское хозяйство, переработки сельскохозяйственной продукции, нефтехимии, а также освоение полезных ископаемых. Два государства поддерживают друг друга и на международной арене. Мы сейчас координируемся в ООН, СВМД, ШОС и других многосторонних структурах. Таджикистан для меня очень красивая страна. Я раньше несколько раз сюда приезжал в командировку, но последний раз я сюда езжал 5 лет тому назад. И на этот раз, как только я прибыл, сразу заметил огромные изменения этого города, этой страны. Город очень сильно изменился, расширился, развился и стал красивым. Мне приятно жить и работать в этой стране. И для меня большая честь здесь работать и служить ради укрепления и развития наших отношений. Пользуясь этим случаем, хочу пожелать жителей города счастья, крепкого здоровья и поздравить всех с наступающим Наврузом. Спасибо. Ассаламу алейкум. Номи ман Ҷон Марк Помершайм аст. Ман хушҳолам, ки дар сарзамини меҳмоннавози тоҷикон ба ҳайси сафири Амрико корамро шурӯъ кардам. Бароям шараф ва ифтихори бузург аст, ки дар Тоҷикистон қарор дорам. Аз мулоқоту дидори суҳбат бо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле хушҳол гардидам ва инчунин хеле шод ва масрурам, ки ба рисолати худ ба ҳайси сафири фавқулода ва мухтори Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳусни оғоз мебахшам. Чӣ тавре ки дар суҳбат бо президенти мамлакат таъкид намудам, ман тасмими қавӣ дорам, то баҳри густаришу рушди муносибатҳои ҳамкорӣ ва ҳамшарикӣ байни Тоҷикистону Амрико талошҳои арзанда варзам. Пеш аз ҳама, яке аз рисолати калидӣ ва авлавияти ман ба ҳайси сафир ин пеш аз ҳама хидмат баҳри таҳкими соҳибихтиёрии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва таҳкими амнияти сарҳадот хоҳад буд. Ва вазифаи дуввуми ман ба ин симат ҳамкорӣ дар соҳаи густариши бештар бахшидан ба ҳамгироӣ ва ҳамкориҳои иқтисодии минтақавӣ ва таҳкими заминаи робитаҳои иқтисодӣ байни Тоҷикистону Амрико хоҳад буд. Арсаи севумини рисолати ман ҳамкорӣ ва иртибот бо мақомоти ҳукуматӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ баҳри таъсис ва бунёди ҷомеаи бо тақвият дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳад. Дар ҳамаи ин арсаҳо талошҳову ҳамкориҳои мо ба ҳайси ҳамёр ва шарики Тоҷикистон сурат хоҳанд гирифт ва тамоми унсурҳое, ки дар ин самту арсаҳо мо анҷом хоҳем дод, пеш аз ҳама баҳри баланд бардоштани огаҳӣ ва аз якдигар донистани бештари маълумоти мардумони ҳарду кишвар хоҳад. Ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва мақомоти марбутаи мо барои расонидани кӯмак ва мусоидати техникӣ ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва доираҳои соҳибкории он боз ҳам тасмим ва талошҳои худро баҳри мусоидати назаррас барои пешбурду равнақи робитаҳои тиҷоратӣ иброз медорад. Ва дар ин нишаст вазирони корҳои хориҷӣ инчунин ҳамақида ва шарики ақидаи он буданд, ки то баҳри мубориза алайҳи ақидаҳои ифротгароии зӯроварӣ ва хушунатомез ҳамкории густурда дошта бошад. Дар паёми худ соли гузашта Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп, ки ба унвони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суроға гардида буд, бори дигар аз тасмими қотеи худ дар бораи ҳамкорӣ баҳри таҳким ва ҳимояи соҳибихтиёрӣ ва амнияти сартосарии Ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози ақида. Инчунин президент Доналд Трамп мубодилаи афкорро дар арсаи мубориза алайҳи хатарҳои терроризм муҳим ва арзишманд арзёбӣ намуд. Терроризми ҷаҳонӣ ё худ терроризми глобалӣ имрӯз яке аз чолишҳои хатарноки аср боқӣ мемонад ва мо танҳо метавонем дар муттаҳидӣ, дар ягонагӣ ва ҳамгироию шарокати муштарак метавонем бар зидди ин зуҳурот мубориза барем. Ва ман низ тасмим ва интизор дорам, то ки боз ҳам риштаҳои боз ҳам мустаҳкамтари шарикиро бо байни ду кишварҳо боз ҳам таҳким бахшад. Мо дар арафаи ҷашни Наврӯз қарор дорем. Бо истифода аз ин фурсат шуморо бо ин иди Наврӯз табрик менамоям. Фарораси Наврӯз муборак. سلام علیکم. بسیار مفتخرم که به عنوان سفیر جمهوری اسلامی ایران در کشور همزبان، همفرهنگ و همکیش تاجیکستان حضور دارم و مأموریتم را آغاز میکنم. مایلم ابتدا نوروز باستانی تاجیکان را پیشاپیش خدمت مردم شریف تاجیکستان، دولت و شما اهالی رسانه تبریک بگویم و در آستانه این عید نوروز برای مردم دوست و برادر تاجیکستان شادکامی و تندرستی آرزو نمایم. هدف از مأموریت من ارتقای همه جانبه سطح روابط است و من برای وصل کردن آمدم. با تقدیم استوارنامه خود به جناب آقای رحمان، رئیس محترم جمهوری تاجیکستان، سلام گرم و صمیمی رئیس جمهور محترم کشورمان جناب آقای دکتر روحانی و پیام صلح و دوستی دولت و ملت ایران را خدمت ایشان ابلاغ نمودم. ما در آغاز دور جدیدی از مناسبات دو کشور قرار داریم. مشترکات فرهنگی و تاریخی ایران و تاجیکستان و سابقه 27 سال دوستی و همکاری میان دو کشور در سالهای پس از استقلال تاجیکستان مهمترین سرمایه ما در این مسیر است. سفارت جمهوری اسلامی ایران در دوشنبه در طول سالهای گذشته همکاری سودمند و دوستانه‌ای با رسانه‌ها و اهالی مطبوعات تاجیکستان داشته، لذا بنده به عنوان سفیر جمهوری اسلامی ایران در تاجیکستان در دوره جدید دست همکاری شما را به گرمی می‌فشارم و برای همه شما آرزوی توفیق، سلامتی و شادکامی دارم و شعر معروف شاعر بزرگ رودکی که به جز این دعات نگویم که رودکی گفته است هزاران هزار سال بزی، 100,000 سال بزی، با درود بر مردم مهربان و صمیمی تاجیکستان. Ҳамчун сафири нави шоҳигарии Дания дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ман чанд лаҳза қабл эътимодномаҳои худро ба президенти муҳтарами кишвар супоридам. Имрӯз муносибатҳои байни ду кишвар, Тоҷикистону шоҳигарии Дания, хислати гуногунсамт, гуногун арса дошта, чӣ дар аснои робитаҳои дуҷониба ва чӣ дар ҳошияи созмонҳо ва ниҳодҳои байналмилалии бисёрҷониба ба таври муваффақ сурат мегиранд. Шоҳигарии Дания ҳамчун кишвари узви Иттиҳоди Аврупо бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арса ва соҳаҳои мавриди эҳтимоми тарафайн дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва ниҳодҳои бисёрҷониба, аз ҷумла барномаҳои тахассусии Иттиҳоди Аврупо барои кишварҳои Осиёи Марказӣ, ҳамкорӣ зич ва густурда дорад ва ман ба симати сафири Дания дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳкиму густариши ин робитаҳои ҳасана талоши зарурӣ хоҳам варзид. Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум. Ман худ аз Шри-Ланка, аз кишвари ҷазиравӣ дар канори уқёнуси Ҳинд бо аҳолии 22 миллион нафар мебошад, ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардам. Ҳар ду кишвар, Шри-Ланка ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз лаҳзаи истиқрори робитаҳои дипломатӣ беш аз 20 сол муқаддам робитаҳои ҳасана ва ҳамкориҳои муфид доранд. Ҳангоми муроҷиат ва ё суханронии расмӣ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як сафироне, ки имрӯз дар ин маросим ҳузур доштанд, мавзӯи мубориза алайҳи терроризм ва ифротгароиро яке аз мавзӯъҳо ва ё самтҳои калидии ҳамкории Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷомеаи ҷаҳонӣ маънидод намуд. Ва мехоҳам инчунин аз замири қалб нисбат ба ин кишвар сухане гуфта бошам, то ки аз лаҳзаи расиданам ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба пойтахти ин кишвар, шаҳри Душанбе, ман ин кишварро ҳамчун кишваре ки неъматҳои онро Худованд додааст ва бисёр мардуми хеле самимӣ, мардуми пазиро нисбат ба меҳмонҳои хориҷӣ мебошанд ва ман мехоҳам бо ин кишвар якояки шуморо муборакбод намоям. Имрӯз бисёр соҳаҳои мавҷуд ҳастанд, ки ҳар ду кишвар метавонистанд дар ин соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн ҳамкорӣ ва робитаҳои зичу густурда дошта бошанд. Шри-Ланка низ аз таҷрибаи ҳамкорӣ ва пешбурди робитаҳо бо кишварҳо, яъне таҷрибаи ғаниро дорост. Дар самти мубориза алайҳи терроризм ва экстремизм табодули таҷрибаи байни кишварҳо яке аз роҳҳои муассири расидан ба ҳадаф хоҳад буд. Инчунин имрӯз аз он маълумоте ки мо дарёфтем, Ҷумҳурии Тоҷикистон мизбони ҳамоиши байналмилалии сатҳи баланд дар мавзӯи мубориза алайҳи терроризм ва ифротгароӣ моҳи майи соли равон хоҳад буд ва мо тасмим гирифтем, то ҳайати баландпоии кишвари мо дар ин ҳамоиш ба таври бисёр фаъолона ширкат варзида, таҷрибаи кишвари худро дар самту арсаҳои мубориза алайҳи зуҳурот ва ё падидаҳои нангини терроризм ва экстремизм бо Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар кишварҳои марбут табодул намояд. Ва дар ниҳоят, дар фарҷоми сухани худ инчунин мехостам барои пазироии самимӣ ва меҳмоннавозии гарм ба роҳбарияти олии ин кишвар ва ба мардуми шарифи Ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос намуда ва тарзу назму унсури ин мардуми кишвар иди Наврӯзи байналмилалиро ба якояки шумо табрик гӯям. Салом алайкум. Бо ироаи паёму дуруди бародаронаи президенти Венесуэла Николас Мадуро Морос ва мардуми Венесуэла мехоҳам таъкид намоям, ки мо барои ҳамкории густурда ва робитаҳои ҳасана бо ин кишвар ҳамеша омода ҳастем. Ин сафари нахустини ман ба ин кишвар мебошад ва мулоқоту дидори нахустини ман бо президенти муҳтарами кишвар ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бо истифода аз ин фурсат мехостам тасмими ҷониби кишвари худро баҳри таҳкими муносибатҳои дуҷониба бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн бо такя ба арзишҳои олӣ, ки мардумони ҳарду кишвар пайравӣ мекунанд, иброз намоям. Инчунин мо зарур меҳисобем, то ки афзори пешбурди ҳамкориҳои дуҷониба байни Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Боливариании Венесуэла ба тарзи табодули доимӣ ва ё мустақими байни ҳарду кишвар сурат гирад. Мо омода ҳастем аз ҷониби худ барои гузоштани пояи устувори ҳамкориҳои минбаъдаи дуҷонибаи густурда ва гуногунсамт талошҳои арзанда намоем. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти мазкур аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда, бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин гардидааст. Пешвои миллат бо шарту шароити таълимӣ дар ин муассиса аз наздик шинос шуда, бо хонандагону омӯзгорон суҳбат намуданд. Бинои мазкур аз 25 синфхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад, ки дар ду баст бо назардошти синфхонаҳои фаннӣ 1560 хонандаро ба таҳсил фаро мегирад. Иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот моҳи апрели соли 2018 оғоз ёфта, дар зарфи камтар аз як сол бо назардошти талаботи муосири меъморӣ ва таълимӣ ба анҷом расонида шуд. Дар доираи корҳои ободонӣ ҳамчунин роҳрав ва гирду атрофи муассиса бо дарахтони сояафкан ва гулу бутаҳои ороишӣ сабзу хуррам гардонида шудааст. Аснои шиносоӣ ва суҳбат бо аҳли мактаб президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хонандагон даъват оварданд, ки чунин имкону шароити муосирро самаранок истифода бурда, барои аз худ кардани дониш ва омӯхтани илмҳои замона ҳамаҷониба саъю кӯшиш намоянд. Пас аз ифтитоҳи бинои иловагии муассисаи муассисаи таълимӣ ва шиносоӣ бо шароити он Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди аҳли маорифи пойтахт суханронӣ намуда, фарорасии Наврӯзи байналмилалӣ ва ифтитоҳи бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18-ро ба ҳозирин табрику таҳният гуфтанд. Иброз гардид, ки ҳоло сохтмони 21 муассисаи таълимӣ барои зиёда аз 40 ҳазор ҷойи нишаст дар шаҳри Душанбе бо суръат идома дошта, ба ин васила мушкилоти норасоии ҷойи нишаст ҳаллу фасл хоҳад шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия, ба воя расонидани насли солимфикру навовар ба ҳозирин дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. Имрӯз дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор додани марҳилаи якуми корхонаи мебелсозии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бисот иштирок намуданд. Рӯзи 15 марти соли равон дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор додани марҳилаи якуми корхонаи мебелсозии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бисот иштирок намуданд. Ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корхонаи мазкур дар майдони қариб 1 гектар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Иззатулло Давлатов бо харҷи беш аз 27 миллион сомонӣ сохта шуда, дар ин ҷо асосан номгӯи зиёди мебел аз қабили мизу курсиҳо барои хона ва муассисаҳои таълимӣ, мебел барои коргоҳу ошхона, маҷмӯи мебел барои манзилҳои истиқоматӣ ва дарҳои байниҳуҷравии замонавӣ истеҳсол карда мешавад. Дар маҷмӯъ иқтидори солонаи корхона коркарди зиёда аз 600 метри мукааб чӯб, 15 ҳазор адад тахтаҳои махсус ба монанди ДСП, МДФ, ДВП ва истеҳсоли 1500 маҷмӯи мебелҳои гуногуни мулоим буда, пешрафтатарин дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолӣ аз хориҷи кишвар, аз ҷумла Олмон ва Италия ворид карда шудааст. Раванди истеҳсоли мебел, ки аз ҷониби мутахассисони соҳаи саноат мураккабтарин кор дониста мешавад, дар асоси дархости ташкилоту муассисаҳо ва аҳолӣ, инчунин талаботи бозор пурра дар дохили корхона сурат мегирад. Ашёи хом ба монанди чӯбу тахта, фурнитура ва дигар қисмҳои металлӣ, ки барои истеҳсоли мебел зарур аст, аз Федератсияи Россия, Италия ва Туркия ворид карда мешавад. Ба гуфти масъулони корхона, тамоми намуди мебел ва дарҳои байниҳуҷравӣ, ки дар ин ҷо истеҳсол карда мешаванд, аз лиҳози тарҳ ва сифат ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ буда, дар бозори Тоҷикистон ва минтақа харидорони бештар доранд. Таҷҳизотҳои корхона, ки шуморааш ҳозир ба 40 адад расидааст, асосан истеҳсоли Олмон ва Итолиё мебошад. Ҳар яки ин дастгоҳ самт ва намуди коркарди худро дорад. Мо метавонем бо дилпурӣ гуфтан, ки бо ёрии ин дастгоҳҳо мо ҳама намуд мебелҳоро истеҳсол намоем. Сифати мол мақсади аввалин дараҷаи мо мебошад. Барои ҳамин дар қатори дигар корхонаҳои мебелбарорие, ки дар Тоҷикистон фаъолият мекунад, мо ҷои худро ишғол карданӣ ва дар оянда кӯшиш мекунем, ки молу маҳсулоти корхонаро содирот намоем. Burası 6 bölümden oluşan entegre bir tesis. Мо дар вақти истеҳсол ба сифат ва ороиши мебел таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоем, хусусан дар вақти коркарди чӯбу тахта, рангу бор, васлу насби қисмҳои мебел, дӯхтани матоъ ва ҷило додани мебел аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир истифода мебарем. Яке аз хусусиятҳои фарқкунандаи молу маҳсулоти ин корхона аз дигар корхонаҳои соҳа ин аст, ки дар ин ҷо мебелҳо ҳам бо усули миллӣ ва ҳам ба таври замонавӣ истеҳсол карда мешаванд. Ҳамчунин дар вақти истеҳсоли мебелҳо барои хона, истироҳатгоҳҳо, меҳмонхонаҳо, утоқҳои корӣ ва ғайра пеш аз ҳама хоҳишу талаботи мизоҷон ба инобат гирифта шуда, ба сифати маҳсулот низ кафолат дода мешавад. Мо дар оянда молу маҳсулоти худро дар намоишгоҳҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ муаррифӣ хоҳем кард. Tacikistan'da yaşamaktan çok memnunuz ve mutluyuz. Айни замон дар ин корхона зиёда аз 80 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидаанд ва барои омода намудани мутахассисони соҳа аз ҷониби намояндагони бузургтарин ширкатҳои мебелбарории Олмон, Туркия ва Булғористон курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ низ ба роҳ монда шудааст. Ман Холиқзода Муниса ҳастам. Ба ҷаноби олӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ибтидои чунин як корхонаи наву замонавӣ миннатдории худамро мерасонам. Ман дар ин корхона кор ва фаъолият намуда истодам. Пеш аз ин ман хонашин будам. Дар ин ҷо занҳоям ҳастанд, ки онҳо бо дузандагӣ машғул ҳастанд, бо рассомӣ машғул ҳастанд ва аз ҳама шароитҳо муҳайё ҳастем. Ман донишҷӯи курси чорум дар Донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон таҳсил мекунам. Ман дар вақтҳои холигӣ ба ин корхона омада ва дар болои ин мебелҳо нақши нигори миллӣ тасвир менамоям. Мо аз он фахр менамоем, ки мо ҷавондухтарон дар чунин корхона кору фаъолият менамоем. Дар шафати ин корхона ҳамчунин як бинои хуштарҳу замонавии сеошёна, ки толори фурӯши мебели Бисод ном гирифтааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар толори фурӯши мебел намунаи маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаро тамошо карда, ба муассис ва дастандаркорони ин иқдом, ки дар рушди истеҳсолоти ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саҳми арзанда гузоштаанд, миннатдорӣ баён намуда, барои дар оянда ба таври густурда ба роҳ мондани фаъолият ва содироти мебел ба кишварҳои минтақа, аз ҷумла Қирғизистон, Узбекистон ва Афғонистон маслиҳатҳои муфид доданд. Аз ҷумла таъкид карда шуд, ки дар вақти истеҳсоли мебел пеш аз ҳама таваҷҷӯҳ ба сифат ва тарҳи он равона карда шавад, зеро имрӯз дар бозори минтақа ва ҷаҳон молу маҳсулоте метавонад рақобатпазир бошад, ки дорои сифати баланд ва ҷавобгӯи замони муосир аст. Бо дарки муҳимияти ин масъала масъулони корхона мутахассисони варзидаро ба кор ҷалб намуда, дар вақти истеҳсоли ҳама намуди мебел ашёи сифаташ баландро истифода мебаранд. Я увидел здесь современные станки, высокая технология, и сравниваю с тем, что я видел в других странах Европы, потому что и в Германии, в Австрии, в Греции, значит, я тоже видел такие же станки. И это способствует, и я уверен, что это и даже и дает высокое качество, потому что в нашем предприятии мы стремимся дать качество мебели, чтобы было качественно, чтобы нравилось людям, значит, которые будут обращаться. Я думаю, что в ближайшем времени, значит, это предприятие достигнет такого уровня по качеству, что продукция выйдет и за пределами Таджикистана. Он мебелҳое ки мо нияти содирот кардани ҳастем, дар он ҷо кӯшиш кардани ҳастем, ки нақшу нигори миллиро истифода барем. Ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба истифода додани чунин корхонаҳо, ки асосан молу маҳсулоташон воридоти вазкунанда ва ба содирот нигаронида шудааст, дар роҳи расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии мамлакат қадами устувор ба ҳисоб меравад. Бо назардошти аҳамияти бузурги ҳадафи мазкур, имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, хусусан дар пойтахти ҷумҳурии шаҳри Душанбе, аз ҷониби сармоягузорони ватаниву хориҷӣ дар заминаи технологияи муосиру инноватсионӣ коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд карда мешаванд. Иттилоъ дода шуд, ки оянда дар шафати корхонаи мазкур бунёди коргоҳи истеҳсоли қисмҳои металлии мебел ва як бинои нӯҳошёнаи истиқоматӣ барои коргарон ба нақша гирифта шудааст. Дар марҳилаи дуюм бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи нав, воридоти қисмҳои металлии мебел аз хориҷи кишвар коҳиш меёбад ва дар ин замина маҳсулоти тайёр бо нархи нисбатан арзон пешниҳоди харидорон карда мешавад. Имрӯз дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохтумони варзишгоҳ барои 30 000 ҷойи нишаст оғози расмӣ бахшида, бо лоиҳаи бунёди варзишгоҳи муҳташам шинос шуданд. Ин иншооти калон дар масоҳати беш аз 9 гектар сохта мешавад ва дар он барои баргузории чорабиниҳои гуногуни варзишию фарҳангӣ шароити муосир фароҳам оварда хоҳад шуд. Тавре зимни муаррифии муаррифии лоиҳаи иншооти варзишӣ иттилоъ дода шуд, дар ҳудуди он бунёди биноҳои ёрирасон ва таваққуфгоҳ барои мошинҳо низ ба нақша гирифта шудааст. Варзишгоҳ аз 4 минбар, ки дар 2 сатҳ ҷойгир шудаанд, иборат мебошад. Иншооти муосир дар доираи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта мешавад. Масоҳати майдони футбол дар ин варзишгоҳи замонавӣ 105 ба 68 метрро ташкил медиҳад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо лоиҳаи варзишгоҳ ба сохтмончиён барои анҷоми босифати корҳои бунёдӣ дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. Иттилоъ дода шуд, ки дар ошёнаи якуми фазои зерминбарҳои шарқӣ ва ғарбии варзишгоҳ бунёди хонаҳои либосивазкунии варзишгарон ва ҳакамон, ҳаммом ва нуқтаҳои тиббӣ ба назар гирифта шудааст. Ҳамчунин дар ин ҷо толорҳои машқу тамрин ва қаҳвахонаҳо сохта мешавад. Бояд таъкид дошт, ки дар солҳои истиқлолияти давлатӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи варзиш, махсусан футбол, дар мамлакат рушд намуда, барои варзишгарони ҷавону умедбахши ватан муосиртарин шароити машқу тамрин фароҳам оварда шудааст. Варзишгоҳи замонавӣ барои 30 000 ҷойи нишаст, ки сохтмонаш оғоз гардид, тӯҳфаи арзишмандтарин давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан сарвари мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дӯстдорони соҳаи варзиш, аз ҷумла мухлисони футбол хоҳад буд. Имрӯз дар маҳаллаи Арғувони ноҳияи Синои пойтахт бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 84 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Муассисаи нави таълимӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ин қишри ояндасози кишвар бо харҷи беш аз 8 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. Гузориши Абдулҳамиди Назир. Бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи Арғувони ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 84 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Аснои шиносоӣ иттилоъ доданд, ки муассисаи навбунёди таълимӣ барои 820 хонанда дар Дубаст пешбинӣ шуда, дорои шароити муосири таълиму тарбия мебошад. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 84 аз 3 ошёна ва таххона иборат буда, дорои 21 синфхона, аз ҷумла кабинетҳои фаннии физика, кимиё, биология, компютерӣ, таълими ибтидои ҳарбӣ, таълими меҳнат барои духтарону писарон, утоқи бозии шоҳмот, китобхона, ошхона ва толори муосири варзишӣ мебошад. Мо наврасон ба пешвои миллат барои чунин тӯҳфаи бузургу нодир изҳори сипос намуда ваъда медиҳем, ки бо донишу ахлоқи накӯи худ пайрави содиқи сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат бошем. Шукргузорем ба он сарвари тоҷик, бо он падари миллату тоҷи сари тоҷик, аз ҳар қадамаш нури зиё бахту бароре, бо равзану кошонаю бо модари тоҷик. Ин муассисаи нави таълимӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи муҳтарам пешвои миллат нисбат ба ин қишри ояндасози кишвар бо харҷи беш аз 8 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. Корҳои сохтмонии мактаб моҳи апрели соли 2018 оғоз гардида, коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Абдураҳмон 2013 тавонистанд дар як муддати кӯтоҳ онро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. Фармоишгари иншоот муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаҳои сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо маҳсуб меёбад. Бо дастгирӣ бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 84 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар муддати 11 моҳ сохта ба истифода дода шуд. Муассиса аз 3 ошёна ва таххона иборат мебошад ва дорои кабинетҳои фаннӣ, инчунин кабинети химия, физика, компютерӣ, бозии шоҳмот, толори варзиш, толори маҷлисгоҳ ва ҳамаи утоқҳои муассиса бо Навтарин технологияи замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. Раиси шаҳри Душанбе зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам оварда ба кори сохтмончиён баҳои баланд дода, барои беҳтар кардани сифати таълиму тарбия, фаъолияти босамар ва истифодаи судманди имкониятҳои таълимӣ ба омӯзгорону муҳассилин дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. Ин муассисаи хуштарҳу замонавӣ бо системаи мустақими гармидиҳӣ, ки бо ангиш ва нерӯи барқ кор мекунад, муҷаҳҳаз мебошад. Имрӯз ҳар як шаҳрванди ватандӯстро зарур аст, ки шукрона аз сулҳу субот, оромии кишвар намояд. Воқеан имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти сиёсати маорифпарваронааш боз як муассисаи наву замонавӣ бо тамоми шароитҳои замони муосир дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Арғувон сохта, аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Бояд чизи дигарро қайд кард, ки хонандаи ин маҳал таи 2 километр роҳ тай намуда бар дигар муассисаҳои таълимӣ барои хондан мерафтанд. Дар чеҳраи хонандагон шодӣ, нишод, хурсандӣ, ин ҳама шаҳодат аз он медиҳад, ки сипос мегӯям ба пешвои миллат. Бояд таъкид намуд, ки солҳои охир аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил ҳамасола барои хонандагон мактабҳои наву замонавӣ бунёд карда мешавад. Дар муассисаи нави таълимие, ки имрӯз мавриди истифода қарор гирифт, барои омӯзиши технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ ва аз худ намудани забонҳои хориҷӣ шароити арзанда фароҳам гардидааст. We are grateful to the leader of the nation that he constantly cares about teenagers, which he considers the creator of the future, as that the future owners of Tajikistan. In response to the constantness of the leader of the nation, we must study well, be exemplary, and achieve new achievements in the field of science, armed with the latest technology to contribute to the prosperity of our beloved homeland. Мы благодарим уважаемого президента Республики Таджикистан, основоположника мира и единства, лидера нации, за наше счастливое детство, за светлое будущее страны, за процветание республики. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 84 ноҳияи Сино ҷиҳати ба таълиму тарбия фаро гирифтани хонандагон омӯзгорони ҷавону соҳибтахассус ҷалб гардида, ҷиҳати дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани хонандагон имкониятҳои фарох муҳайё аст. Толори барҳавои варзишии муассиса дорои 100 ҷойи нишаст буда, дар он мусобиқаҳои волейбол, баскетбол, футболи хурд ва тенниси рӯи миз баргузор карда мешавад. Волидайни хонандагон ифтитоҳи чунин муассисаи нави таълимиро дергоҳ интизор буданд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани онро тӯҳфаи арзишманди пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри Душанбе дар рӯзҳои таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз маънидод менамоянд. Зеро фарзандонашон дар синфхонаҳои барҳавою муҷаҳҳаз бо аёниятҳои таълимӣ илмҳои муосирро аз худ мекунанд. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 84 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе хонандагон дар баробари аз худ намудани илмҳои муосир, ҳамзамон бо ҷалби мутахассисони варзида ва шароити мусоид касбу ҳунарҳои мардумиро аз худ менамоянд. Мо хонандагон хушбахт аз онем, ки дар зери болу пари истиқлол бемалол нафас мекашем ва зиндагонии озоду осоиштаро соҳиб гаштаем. Дастовардҳое, ки кишвари мо ноил гашт, ин муассисаи замонавӣ низ дар қатори онҳо мақоми хосеро ишғол мекунад. Мо хонандагон ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло мактабро хатм намуда, баҳри таъмини амнияти марзу буми кишварамон саҳми арзандаи хешро мегузорем ва номбардори ватани азизи худ Тоҷикистон ва парчами он мегардем. Ҳамакнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани мактаби мазкур дар баробари рафъи мушкилоти мавҷуда беш аз 30 нафар мутахассисон бо ҷойи кор таъмин гардиданд. Соҳаи маориф аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, бо назардошти афзоиши шумораи хонандагон бунёди муассисаҳои нави таълимӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, хосатан пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бештар гардонида мешавад. Ин ҳама ғамхориҳо танҳо ба хотири тарбияи насли рӯҳану ҷисман солим, худшиносу меҳнатдӯст ва пуштибони манфиатҳои давлату миллат равона гардидааст. Дар ҷавоб ба ин ҳама ғамхориҳо ҷавонону наврасонро мебояд бо дониши баланд ва ахлоқи ҳамида илмҳои муосирро аз худ намуда, оянда дар рушду пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳмгузор бошанд. Абдулҳамиди Назир, Хуршеди Азиз, Баҳодури Қурбон, Мақсади Мақсад, Ахбор. Идомаи ахбор. Дар натиҷаи амали террористӣ дар ду масҷиди шаҳри Крайстчерчи Зеландияи Нав 49 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Силоҳбадастон вориди ибодатгоҳҳо шуда, бо бераҳмӣ ҷониби одамон оташ кушоданд. Кормандони мақомоти полис аз наздикии бинои масҷидҳо чанд таҷҳизоти таркандаро ёфт ва безарар карданд. Дар ду масҷиди шаҳри Крайстчерчи Зеландияи Нав тирпаронӣ ба амал омад. Дар натиҷаи амали террористӣ 49 нафар ба ҳалокат расида, қариб 50 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхонаҳои наздик интиқол дода шуданд. Табибон афзоиш ёфтани шумораи қурбониёни амалҳои террористиро аз эҳтимол дур намедонанд, зеро чанде аз маҷрӯҳон дар ҳолати вазнин қарор доранд. Аз рӯи маълумоти расида, силоҳ ба даст вориди ибодатгоҳи Алнури шаҳр шуда, бо бераҳмӣ ҷониби одамон оташ кушодааст. Ҳангоми тирпаронӣ дар дохили масҷид 300 нафар қарор доштанд. Силоҳ ба даст ҷараёни тирпарониро дар сомонаи Фейсбук мустақиман пахш кардааст. Кормандони сохторҳои қудратӣ аз мошинҳои наздикии бинои масҷид чанд таҷҳизоти таркандаи худсохтро ёфт ва безарар намуданд. Кормандони мақомоти полис ба маҳалли ҳодиса омада, 4 нафар аз ҷумла силоҳбадасти 28-сола Брентон Тарантро, ки шаҳрванди Австралия мебошад, боздошт карданд. Мувофиқи маълумоти васоити ахбори оммаи Зеландияи Нав, силоҳбадаст дар сомонаҳои иҷтимоӣ шиорҳои ифротгароёнаро паҳн мекардааст. Ҳамчунин дар яроқи ҷинояткор, ки кормандони мақомоти полис мусодира карданд, бо забонҳои гуногун навиштаҷоти экстремистӣ мебошад. Силоҳбадаст қабл аз ҳамла ба бинои масҷид дар шаҳри Крайстчерч дар 37 саҳифаи сомонаҳои иҷтимоӣ қасди ҳамла ба чунин маконҳоро дарҷ кардааст. Ҷинояткор замоне ба бинои масҷид ҳамла кардааст, ки садҳо нафар машғули ибодат буданд. Дар миёни дастгиршудагон як зан низ ҳаст. Кормандони мақомоти полиси Зеландия Нав бар расонаҳо хабар доданд, ки дар масҷиди Линвуде, ки дар наздикии шаҳри Крайстчерч ҷойгир аст, тирпаронӣ ба амал омадааст. Дар натиҷа 10 нафар ба ҳалокат расид. Кормандони сохторҳои қудратӣ атрофи бинои ибодатгоҳро муҳосира карда, тадбирҳои амниятиро пурзӯр намуданд. Вобаста ба тирпаронӣ ва марги зиёди одамон дар шаҳри Крайстчерч фаъолияти муассисаҳои таълимӣ қатъ карда шудааст. Кормандони мақомоти полис даромаду баромад дар қисме аз шаҳри Крайстчерчро манъ намуданд. Ҳукуматдорони Зеландияи Нав ба сокинон тавсия доданд, ки аз манзилҳои истиқоматиашон набароянд. Силоҳбадастон дар ҳар ду масҷиди шаҳри Крайстчерч даромадгоҳи биноро баста ҷониби одамон оташ кушоданд. Сарвазири Зеландияи Нав ҳодисаи тирпаронӣ дар масҷидҳои шаҳри Крайстчерчро амали террористӣ арзёбӣ намуда изҳор доштааст, ки ин яке аз сиёҳтарин рӯзҳо барои Зеландияи Нав мебошад. Дар робита ба амалҳои террористӣ дар Зеландияи Нав тадбирҳои амниятӣ пурзӯр карда шудааст. Ҷомеаи ҷаҳонӣ амалҳои террористӣ дар Зеландияи Навро шадидан маҳкум кардааст. Дар пойтахти Филиппин шаҳри Манила сокинон аз норасоии оби нӯшокӣ азият мекашанд. Сабаби қатъ гардидани интиқоли оби нӯшокӣ дар набудани нерӯи барқ арзёбӣ мегардад. Айни ҳол аҳолии 13 минтақаи Филиппин аз сабаби қатъ шудани нерӯи барқ ба оби нӯшокӣ дастрасӣ надоранд. Бо вуҷуди ин ҳам коршиносон иброз медоранд, ки сатҳи обанборҳо низ коҳиш ёфтааст. Ҳукуматдорони Филиппин бар расонаҳо хабар доданд, ки барои бартараф кардани ин мушкилӣ 3 моҳ лозим аст, зеро моҳҳои наздик дар Филиппин боришоти мавсимӣ ба амал меояд. Дар шаҳри Мумбаи Ҳиндустон пули пиёдагузар хароб гардид. Дар натиҷа 5 нафар ҳалок шуданд, 36 каси дигар ҷароҳат бардошт. Афзоиш ёфтани шумораи ҳалокшудагон аз эҳтимол дур нест, зеро табибон вазъи саломатии чанд тана захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. Ҳодиса дар наздики яке аз истгоҳҳои серодами роҳи оҳани Ҳиндустон ба қайд гирифта шудааст. Ҳангоми хароб шудани пули пиёдагузар дар он корҳои сохтмонӣ ҷараён доштааст. Дар қисми ҷанубии Малави дар натиҷаи боришот ва обхезӣ 56 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар зарар диданд. Дар натиҷаи боришот садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтааст. Кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аз минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта, қариб 83 ҳазор нафар аҳолиро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. Боришот ва обхезӣ ба ҳосили заминҳои корам зарари ҷиддӣ расондааст. Туғёни об хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. Ҳавошиносон иброз медоранд, ки рӯзҳои наздик тӯфони Идаи Малавиро фаро хоҳад гирифт. Соли 2016 бо мақсади такомул ва инкишофи жанри мусиқии симфонӣ муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд, ки ҳайати он бо пешниҳоди асар ва мусиқиҳои симфонии фарогири маънии баланд тавонистанд санъати мусиқии симфонии тоҷикро ба сатҳи баланд расонанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Зулфия Раҳимзода. Мусиқии симфонӣ доираи васеи шакл ва жанрҳои мусиқиро ба ҳам муттаҳид ва пайванд сохта, бо махсусият ва хушоҳангӣ фарогири маънии баланд мебошад. Ин аст, ки бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи августи соли 2016 дар мамлакат дар баробари дигар оркестрҳои симфонӣ муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шуда, дар ҳайати 120 нафар таъсис дода шуд, ки бештари онҳо ҷавононанд. Дар Тоҷикистон ҳам дар филармонияи давлатӣ ва ҳам дар театри опера оркестрҳои симфонӣ вуҷуд доштанд, фаъолият мекарданд ва бо консертҳои хеле рангоранг ба шунавандаҳо барномаҳои гуногунро пешниҳод мекарданд. Имрӯз дар Тоҷикистони соҳибистиқлол оркестри симфонӣ дар театри опера ва балет аст ва дар консерваторияи миллии Тоҷикистон. Ва хеле хурсандиовар аз он ҳастем, ки имрӯз дар сатҳи олитарини давлатдорӣ низ оркестри симфонӣ ташаккул ёфта истодааст. Ин ифтихори миллат аст, ин ифтихори давлатдорист. На ҳар як давлат имрӯз метавонад бо он ифтихор кунад, ки оркестри симфонӣ дорад. Худи фаъолият доштан, вуҷуд доштани оркестри симфонӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки дар фарҳанги мусиқии ҳамин миллат, ҳамин давлат тафаккури хосаи касбӣ вуҷуд дорад. Ин миллат иқтидор дорад, нерӯ дорад, ки ба ҳамин тафаккур ноил гардад ва чунин тафаккур яке аз хелҳои тафаккури олитарини мусиқии ҷаҳонист. Нахустин муаррифии ҳунарнамоии оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар барномаи консертӣ ба ифтихори 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 8 сентябри соли 2016 пешниҳод карда шуда буд. Оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз аввалин рӯзҳои фаъолият дар ҷашнҳои миллии бошукӯҳ, чорабиниҳои тантанавии ҷумҳуриявӣ ва қабули меҳмонони олирутба санъати тоҷикро муаррифӣ менамоянд. Эҷоди мусиқиҳои асил дар жанри симфония ва дар сатҳи баланд иҷро кардани он дар рӯзи 25-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар шоми дӯстӣ бо иштироки сарони давлатҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон собит намуд, ки оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як муддати кӯтоҳ рушду такомул ёфта, бо ҷустуҷӯиҳои нав ба нави эҷодӣ ба оркестри мукаммали симфонӣ табдил ёфтааст. Дар ташаккули мусиқии симфонии тоҷик саҳми мактаби композитории тоҷик хеле бузург аст. Онҳо тавонистанд дар муддати кӯтоҳ, хеле кӯтоҳ, тамоми таҷрибаи ҷаҳониро дар ин ҷода омӯзанд ва асарҳои мустақили симфонӣ офаранд. Ва бо кӯшишу ғайрати бевоситаи сарвари маҳбуби давлат дар хориҷи кишвар мутахассисони гуногуни асбобҳои симфонӣ тарбия карда шуданд. Ҷиҳати густариш додани санъати баланди мусиқии симфонӣ, ҳифзу нигоҳдории ганҷинаҳои ғании ин жанр, эҷоди асарҳои асили симфонӣ ва ба ин восита дар муаррифии фарҳангдӯстӣ ва тамаддунсозии халқи тоҷик нақш ва фаъолияти оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муассир арзёбӣ мегардад. Барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни Наврӯз дар шаҳри Роғун корҳои ободонию созандагӣ ва ҳашарҳо ба таври дастаҷамъона оғоз гардид. Дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни Наврӯз 4 иншооти нав мавриди истифода қарор мегирад. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. Дар доираи омодагӣ ба ҷашни Наврӯз дар шаҳри Роғун бо истифода аз тамоми имконоти мавҷуда маркази шаҳр аз барф тоза карда мешавад. Имсол бориши барф нисбат ба солҳои қабли зиёд ба қайд гирифта шуд. Ҳамзамон корҳои сохтмонӣ дар иншооти сохташаванда вусъат дода шуда, тариқи ҳашарҳои дастҷамъона ниҳолшинонию тозакунии атроф оғоз гардидааст. Аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Роғун дар доираи нақшачорабиниҳо шиору овезаҳои таҷассумкунандаи таъриху ҳуввияти Наврӯз ва ифодакунандаи ифтихори миллӣ насб карда шудааст. Бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз 4 адад иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки дар рӯзи баргузории ҷашни Наврӯз ба истифода дода мешавад ва дар иншоотҳое ки имрӯз сохта ба истифода дода мешаванд, қисми зиёди шаҳрвандони шаҳри Роғун бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд. Марказҳои хизматрасонию корхонаҳои саноатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, ҳамому кошонаҳои ҳусн ва муассисаҳои фарҳангӣ аз ҷумлаи иншооти сохташавандае маҳсуб меёбанд, ки дар доираи омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Роғун бунёдашон идома дорад. Аз шумораи умумии иншооти сохташаванда 4 адади он дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни Наврӯз мавриди истифода қарор мегирад. Дар ҳамин доира аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо ҷалби соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ тариқи корҳои дастҷамъона тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашнҳои милливу давлатӣ вусъат дода мешаванд. Кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то ҷашни 30-солагии истиқлолият корҳои созандагиро вусъат диҳем. Арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни оламшумол, саҳмгузорӣ дар ободии маҳал ва ба ин васила беҳтарсозии шароити арзандаи зиндагӣ барои ҳар як нафар аз ҳадафҳои аслии сокинони шаҳри Роғун маҳсуб меёбад. Ҳамзамон дар доираи омодагӣ ба ҷашни Наврӯз ҷиҳати тарғиби оинҳои аҷдодӣ дар қисмҳои ҳарбӣ ва ташкилоту муассисаҳои ҳудуди шаҳр баргузории чорабиниҳои гуногун идома дорад. Зимни чорабинӣ дар қисми низомӣ ҳозирин аз таърихи ҷашни Наврӯз ёдовар шуда, барои баланд бардоштани ҷаҳонбинӣ ва ғанӣ намудани маънавиёти сарбозону афсарон эҷодиёти худро манзур намуданд. Ин тадбири муҳим аз тарафи Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Роғун ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сурат гирифт. Раванди созандагиҳо ва дар сатҳи баланди омодагӣ таҷлил намудани ҷашни Наврӯз дар доираи нақшачорабиниҳо идома дорад. Наврӯзшоҳи Азизулло, Баҳодури Истам, шаҳри Роғун, барномаи Ахбор. Бинандаҳои гиромӣ, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъдаи Ахбор ошно хоҳем кард. Саломат бошед.